бошгоҳи ҳосилоти ноҳияи Фархор Лигаи якуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футболро бо пирӯзӣ оғоз бахшид. Дар бозии марказии даври якуми Лигаи якум ҳосилот бо ҳисоби 3-0 Динамои шаҳри Душанберо шикаст дод. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир шуд. бозии хеле ҷолибу диданӣ сурат гирифт. дар дақиқаи 21 қисми аввали дидор аз ҳайати дастаи ҳосилот Далер Чалов ва задани гол даст ёфт ва дастаашро ба пеш баровард. бо гузораи 16 дақиқа меҳмонон голи дуюми худро вориди дарвозаи Душанбегиҳо намуданд. Далер Шомуродов бо зарбаи нишонраси худ аз масофаи дур тӯбро вориди дарвозаи рақиб кард. қисми аввали дидор бо ҳамин натиҷаи 2-0 пушти сар шуд. дар дақиқаи 79 қисми дуюми бозии футболбозони Динамо дар дохили ҷаримагоҳи хеш ба қоидаситезӣ даст заданд ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. ҷаримаи 11-метраро Сафаралӣ Каримов бехато вориди дарвозаи Динамо намуд. бо ҳамин тартиб дастаи ҳосилоти ноҳияи Фархор Лигаи якуми чемпионати кишварро бо пирӯзии сафарӣ оғоз кард. дар поёни дидор мураббиёни дастаҳо бозии мазкурро чунин шаҳр доданд. چی خیلی که ما در تمرین ها کار کردیم بچه ها امروز امان چیزایی که ما در تمرین گذاردیم بچه ها با خوبی استفاده برده و صاحبی غلبه گشتیم. امسال مقصد ما با رهبریت در آن است که ما بازی ها رو با نتیجه خوب گذارنده و سزاوار جای اول گشته بر ویش لیگ برآمدن. برای لیگ اولی برآمدن همه دستا شانس دارن. این دوری اول است، این فوتبال است. بازی هم باخت دارد هم برد دارد. برای ما باید رو افتاده نشیم. دسته حریف رو ما با غلبه تبریک میگم. دسته خوب است، دسته حاصلات فرخور، دسته سال دیگه سال آینده ما سالی که گذشته بود ما دریا داریم. دسته میتونست به لیگ اولی راحت گیرد. در بازی اول در بازی آخران ها با باخت دچار شدن نتونستن به لیگ اولی برآمدن. یکیم دسته معلوم است که تیاری خوب دیده است. همون نقشه‌ای که همون وظیفه‌ای که در پیش دسته است در دسته حریف ما دیدیم. دسته بسیار خوبی بازی خوب نشون داد. خیلی فوتبال است. فقط از ما چی ما فقط تبریک میکنیم. дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ дар даври аввали мавсими нави футбол байни дастаҳои лигаи якум дастаи моҳири ноҳияи оморо дар варзишгоҳи марказии ноҳия қабул намуд. пеш аз оғози бозӣ нахуст бо иштироки сарбони дастаҳо ҳамчун рамзи эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ таҳти суруди миллии Тоҷикистон парчами давлатӣ баланд бардошта шуд ки ин нишона аз оғози мавсими нави лигаи якум унвон гардид. бинобар иттилои сардори дастаи ҳулбук Карим Юсупов дар соли ҷорӣ дастаи ҳулбук баъди таъин намудани Ҷурахон Аҳмадов ба ҳайси сармураббии нави даста ҳайати асосиро аз ҳисоби футболбозони маҳаллӣ ташкил намудааст. бозии мазкур бошад аз дақиқаҳои аввал бар нафи дастаи соҳибони майдон оғоз гардид ва дар дақиқаҳои аввали бозӣ дуртар аз ҷаримагоҳи меҳмонон ҳамлавари соҳибони майдон аз пой афтонида шуд ва довари марказӣ зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд. вазъияти стандартиро бошад сарбони даста Зоир Холматов ба гол анҷом дода аллакай дар дақиқаи панҷуми бозӣ дастаашро ба пеш баровард. дере нагузашта саъитараш дар дақиқаи 14-уми бозӣ ҳимоятгарони дастаи меҳмонон боз ҳам дар ҷаримагоҳи худ ба хатогӣ роҳ доданд ки довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавии 11-метра таъин намуд. имконияти мазкурро бошад ҳамлавари даста Самариддин Расулов ба гол анҷом дода дастаи худро бо ҳисоби 2-0 ба пеш баровард. то анҷоми қисмати аввали бозӣ футболбозони дастаи ҳулбук боз ду голи дигарро ба ҳадаф расонида дар маҷмӯъ бо ҳисоби 4-0 пешсафиро ба даст гирифтанд. дар дақиқаҳои охири қисми аввали бозӣ бошад ҳамлавари дастаи моҳир Баҳровар Ҳалимов аз зарбаи ҷаримавӣ як гол ба ҳадаф расонид ва ҳамин тариқ бо ҳисоби 4-1 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми бозӣ низ ҳарду даста чандин маротиба имкон доштанд ки шумораи голҳои худро афзун намоянд ва ниҳоят ба ҳамлавари дастаи ҳулбук Мақсуд Одинаев имкон даст дод ки голи панҷуми дастаро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонида ғолибияти комили дастаашро таъмин намоянд. ҳамин тариқ нахустин бозии мавсими имсоларо дастаи ҳулбук дар майдони худ бо ҳисоби бузурги 5-1 ба анҷом расонида садрнишини ҷадвали мусобиқот гардид. дар даври якуми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якум тими панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо дастаи Саройкамари ноҳияи 5 дидор анҷом дод. вохӯрии мазкур дар варзишгоҳи ба номи Уктав Мамадови ноҳияи Балхӣ сурат гирифта бо натиҷаи мусовӣ 1-1 ба анҷом расид.
дар идомаи қисмати аввали рақобат футболбозони ҳар ду даста барои рахна сохтани дарвозаҳои якдигар чандин ҳолатҳои голзаниро ба миён меоварданд, вале ба ҳеҷ нафари онҳо имконият даст намедод ки тӯбро дохили дарвоза намоянд. ҳамин тариқ қисми аввали ин вохӯрӣ бидуни задани гол ба анҷом расиду футболбозон ба танаффус баромаданд. қисмати дуюм бошад тез зутун ва пуршиддат оғоз гардид. ҳамин буд ки дар дақиқаи 49 бозингарони соҳибони майдон ҳисобро кушоданд. муаллифи ин гол ҳуҷумкунанда рақами 11 Султон Боронов дониста шуд. дар идома сармураббии тими Саройкамар барои натиҷаро баробар кардан ба даста якчанд нафар бозингарони эҳтиётиро дохили майдон гардонид ки ин ҳам бошад дар лаҳзаҳои охир саҳитараш дар дақиқаи 88 Акмалҷон Авазов бозингари соҳибноми тими Саройкамар бо голи задаи худ дастаашро аз бохт наҷот дод. ҳамин тариқ вохӯри аввали тимҳои Паншер ва Саройкамар бо ҳисоби мусовӣ 1-1 ба охир расид. ман мехостам ҳамаи иштирокчиёни Лига Якумро ба оғози чемпионати Лига Якум ки 2022 оғоз шуд ҳамаро табрик мекунам. ба ҳама маълум аст ки ин дерби хатлонзамин аст дар Лига Якум байни Саройкамар ва Паншер. бозӣ хеле хуб буд. ҳар ду даста оғоз кардан намехостанд голро ба дарвозаи худ сартиянд. аз сабаби ки мо голи якумро задем, бачаҳо камтар хаста шуданд. ман миннатдорам. бачаҳо хеле хуб бозӣ кардан, нақс кардан. ин футбол аст. як хатогии дидем ки дар дақиқаи 88 ба мо гол овард. ба ин нигоҳ накарда мо саромонро хам намекунем, бо фикри ояндаро мекунем. бозии ояндамон дар дастаи моҳира. бо 6 рӯз вақт дорем, шурӯъ тайёрӣ мебинем, фикр мекунем, андеша мекунем, бачаҳоро хуб тайёр мекунем, ҳаракат мекунем ки мухлисои худро шод кунем. бозии аввал ин бозии якум буд. ҳама вақт бозии якум бозии қин мешавад, чӣ барои мо, чӣ барои Паншер. Паншер ин яке аз дастаҳои пурқуввати даста Лига Якум мебошад. мо хеле шумо дидед қисми якум бозӣ 30 минут якум бозӣ пурра ба бартари мо гузашт. мо аз лаҳзаҳои голзанӣ истифода бурда натонистем. бинобар ҳамин бозӣ қисми дуюм яхела буд, баробар буд. вақте ки мо бозингаро тағйирот дуровардем, мо ёрдам кардем барои мо голро задем ва бозиро мусовӣ кардем.